салом алайкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи рейдҳое ки рӯзҳои охир дар федератсияи русия қатъӣ рафта истоданд ва дар бораи ки нафароне ки виднажиста доранд ва фарзандони ноболиғи худро масалан дар бораи ҳуҷҷатгузории виднажиста гражданства саволҳо зиёд доданд ва дар бораи зиёд масалан нафароне ки масалан ғайри амин ҳуҷҷатгузориҳое ки айни ҳол рвп виднажиста гражданства масалан мегиранду гирифтанду ҳуҷҷат бояд супоранд, саволҳои зиёд шуд ва дар бораи хизматҳои ҳарбӣ ки масалан модарон падарон муроҷиат мекунанд ки фарзанди онҳоро бурданд ба хизмати ҳарбӣ дар ҳамин вазъият ё ки бурданиан даъватнома равон карданд. Зиёди модарон ашк мерезанд, занг мезананд, телефон мекунанд, савол медиҳанд. ман ба шумо гуфтаниям, ман ҳамчун модар ба шумо гуфтаниям ки масалан ман ҳам модар ҳастам, шукронаи Аллоҳ 4 фарзанд дорам, 3 писар дорам, 1 духтар дорам, ҳамаш ба балоғат расидагӣ, ҳамаш оиладор зиндагии худашона доранд. 3 писарам аз ҳамин федератсияи Русия военни билет доранд, билети ҳарбӣ доранд дар даст. ман ҳам модар ҳастам, шабу рӯз ғам мехӯрам, шабу рӯз фикр мекунам. ман тамоми модароне ки айни ҳол ғам мехӯред, ба ман занг мезанед, савол медиҳед, шуморо хеле хуб дарк мекунам, аз таҳти дили шумо бохабар ҳастам. ҳеҷ як инсон ба монанди модар ғами фарзандро намехӯрад. ғами фарзандро ягона падару модар мехӯрад. бовар кунед, ин ҳамаш ҳақиқат аст. ва ғайри ин гуфтаниям ки хизмати ҳарбӣ ҳатмӣ, нафарони хизмат накардан ҳатман бурда мешаванд. ин қонун аст. агар даъватнома додан нараванд, шаҳрвандии онҳо аннулировать мешавад, бекор мешавад, ҷаримаи калон месупоранд. ва ғайри ин хизмати ҳарбӣ аз 18 сола то 27 сола то охири соли 2023 ин ҳатмӣ аст. аз соли 2024 аз синни 19 сола то 30 сола муҳлат мешавад. видео дорам, марҳамат видеоро бинед. ва фақат ғайри ин гуфтаниям ки нафароне ки аз 30 сола боло мегӯянд онҳоро даъват доранд ё ки бурданд ё мебаранд шаҳрвандони русияро, ҳаминро бояд ба шумо гӯям ки ман чизи зиёдати гуфта наметавонам, аммо ҷияни худам, писари акаам дар ҳамин русия, дар ҳамин шаҳре ки ман зиндагонӣ мекунам, хонау дар дорад, 3 фарзанд дорад, зиндагонӣ дорад, кор дорад, 45 сола аст. рӯзе ба кор саҳар омад, ӯро даъват карданд ки аз ҷои кор даъватнома доданд ки ба военкомат рафт, дар автобус тайёр, онҳоро номнавис карданд, савор карданд. саҳар буд, ба ман занг зад, амма моро бурда истодаанд. вақти ҳамин суханро гуфт, фикр кардам ки ҳамин осмон дар сари ман чапа шуд. яъне ки гуфтам тамом ҷиянама ҷанг мебаранд. беҳад гирья кардам, зиқ шудам. рости гап 3 фарзанд дорад. вақте ки рафт, соатҳо ягон телефон набуд, ягон алоқа набуд, зиқ шудем, ҳамагон зиқ шудем. ва баъди чанд соат занг зад, гуфт ки мо дар як қисми ҳарбӣ як шаҳр қарор дорем ва ба мо гуфтанд ки муддати 2 моҳ шуморо меомӯзонем, қисмҳои ҳарбида тақсим мекунем, баъдан машқҳои ҳарбӣ нишон медиҳем, тайёр мекунем, баъди 2 моҳ ҷавоб медиҳем. ба ин ҳам ман бовар накардам. гуфтам онҳоро мумкин ки ба ҳамин роҳ баъд ҷанг мебаранд. вале дидам ки баъди 10-15 рӯз ба хонашон омад, дар як моҳ 1 бор 2 бор ба хона омад, фарзандонро хабар гирифт, рафт ва 2 моҳ гузашт, ҷавоб доданд, грамота доданд. ман гуфтам ки хай дар ҳақиқат гуфтаашон рост будааст. чунин баъди 30 солаҳоро масалан бурда аз военни билетошон мебинанд ки онҳо пеш чӣ хизмат карданд, дар куҷо хизмат карданд. онҳоро мебаранд, масалан дарси ҳарбӣ ёд медиҳанд, машқҳои ҳарбӣ иловагӣ ёд медиҳанд, тайёр мекунанд барои як рӯзи мабодо. фақат мо модарон дуо кунем ки ҷанг нашавад, худованд тинҷӣ амонӣ бошад, мир бошад, дар тамоми дунё мир, сулҳ бошад, тинҷӣ амонӣ бошад. фақат анҳамин дуо кунем. дигар ай дасти мо бандаҳо чизе намеояд. ва баъдан хизмати ҳарбӣ ки бурдан фарзандонро, масалан ҳама аз қисмату насибу тақдир аст. бовар кунед, чандин нафаронро ман дидам дар ҳамин вазъият, фарзандошон рафтанд дар ҷанг, хизмат карда гашта омаданд, зиндаву соқ саломат ҳастанд. аллакай медонам чандин модарон фарзанд гум карданд. ман ғамшарикам бо онҳо, дилам ниҳоят зиқ шуд, барои онҳо гиристам. худо раҳмат кунад, он гузаштаҳоро хеле ҷавон буданд, аммо чӣ илоҷ, насиб, қисмат, тақдир ҳамин будааст. мо аз худованд зур нестем. дар қисмати мо худованд чизеро бикашад, онро ҳатман мо мебинем.
ва ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки дар бораи редҳо бисёр ба ман саволҳо доданд, ду се рӯз шуд ҳамин хел зангҳои телефонӣ ҳамин хел менависанд, ба саволҳои онҳо ҷавоб додан мушкил мешавад, чунки зиёд ҳастанд. кадом як касе ба ёро ҷавоб медиҳӣ? барои ҳамин маҷбур шудам ки як видео када пешниҳод кунам. вақте ман видео мекунам, илтимос хоҳиш мекунам, ҳамун видеоро, ҳамун лайкро пахш кунед, тугмачаи лайкро, классро зер кунед, пахш кунед. ба хотири чӣ? ба хотири ҳамин видео паҳн шавад дар саҳифаи ютуб. вақте дар саҳифаи ютуб дар ҳамин видеои ман ки паҳн шуд, шахсоне ки мисол забони русиро намедонанд, аз ҳамин забони тоҷикии худмон сода чизеро аз худ мекунанд ва мефаҳманд, ин барои ман ҳам савоб мерасад, барои шумо ҳам низ савоб мерасад, чунки шумо лайкро зер кардед, ҳамун саҳифаи ҳамин видеои ман дар саҳифаи ютуб зиёдтар мешавад. ин як садақаи ҷория мешавад барои шумо, ин як савоб мешавад. як ҳамин ангушта гирифта зер кардан шумо садақаи ҷория яъне савоб мегиред. инро бояд бидонед. ва ғайри ин гуфтаниам ки ред зиёд шуда истодааст, ниҳоят редҳои сахт рафта истодааст. ман фақат дар ҳар як видеоам таъкид мекунам, гап мезанам, ба баъзеҳо суханҳои ман намефорад. албатта ман дилам месӯзад ки ба шумо чунин суханҳо мегӯям. шумо бояд аввал падару модарон фарзандони худро илм омӯзонед, савод омӯзонед, забон омӯзонед, назорат баред. фарзандони шумо 24 соат дар даст телефон тикток мебинанд, инстаграм мебинанд, чизҳои бемаънӣ тамошо мекунанд. баъд 18 сола шудан ба русия меоянд, дар корҳои сиёҳ даст мезананд, стройка кор мекунанд, ҳоҷатхона мешаванд, кӯча мерӯбанд. шумо камтар фикр кунед, падару модарони азиз ба иззати нафси шумо намерасанд. шумо хоҳед ки фарзанди шумо ояндаи хуб дошта бошад, онро назорат баред. телефон додед, телефонро барои чизҳои зарур истифода барад, на ин ки фақат инстаграм, тикток чизҳои бемаъниро тамошо кунад. соатҳо вақти қимати худро мегузаронад. вақте фарзанд савод дорад, забон медонад, вай хор намешавад. вай ба куҷо ки рафт, ҳуқуқи худашро ҳимоя мекунад. аксарияти мардуми мо аз бесаводӣ дар федератсияи русия ҳуҷҷат намекунанд. меоянд, 2 сомпул ёфтанд, телефони қимат мехаранд, ё ки мошини қимат мехаранд, ё ки формаҳои қимат мехаранд, аммо савод нест, русиро хуб намедонанд. дар мағозаҳо ноҳоро ман мебинам, як савол ҷавоб бо ҳамун каса мешавад, ҳамун савол метиҳад, ҷавоб додан наметавонам, ман шарм мекунам. бовар мекунед? дар поликлиникаҳо, дармонгоҳҳо мераванд, баъзе аз шаҳрванди русия аст, як савол ҷавоб мекунад, ҳамун духтур ку гап задан наметавонад, ховай зан аст, ховай ҷавон аст, ховай мард аст, ба саволи ҳамун духтур ҷавоб додан наметавонад. ин бовар кунед, як шарм аст. вақте дар ин ҷо шаҳрванди русия ҳастӣ, забонро надонӣ, чӣ хел дигар ту ҳуқуқи худта ҳимоя мекунӣ? ва нафароне ки шаҳрванд нестанд, дар ин ҷо ҳамчун мигрант, муҳоҷир кор карда истоданд, ҳамун патенте ки то ҳозир қонунан ҳаст, ҳамунро ҳам надоранд. баъзеаш 10-15 солшо бе патент кӯча ба кӯча гурехта мегарданд. охи пеш аз ҳама вақте ки ба русия ворид шудӣ, забони русиро ёд гир. дуюм ин ки забонро ки донистӣ, шумо дар ҳамун ютуб, яндекс даромада тамоми қонунҳоро метавонед хонда ва ҳуқуқи худро метавонед ҳимоя карда бе адвокати юрист. масалан, қонун дар бораи полис аз ҳамунро даромада мехонӣ, забони русиро донӣ. полис дар кадом ҳолат шуморо дастгир мекунад ва чӣ бояд шумо талаб кунед аз вай? ҳуҷҷаташро бояд талаб кунед, нишон диҳад ки аст вай, полис аст ё ягон бандити қадди кӯча, либос дар полис милитсейский форма пӯшидагӣ, худашро полис мегирад, мезанад, мекушад, аммо шумо мегӯед ки полис мана куш зад. ҳозир ҳеҷ каса шинохта намешавад. барои ҳамин вақти дастгир кардан қонун дар бораи политсия ҳаст. шумо талаб кунед ба забони русӣ, тоза талаб кунед ки ҳуҷҷати худро нишон диҳед, мо бидонем ки шумо ки ҳастед, шумо ҳуқуқ доред ба ин. дар қонун дар бораи милитсия инро гуфта шудааст ки вақте милитсия дастгир мекунад, шаҳрванд ҳуқуқ дорад талаб кунад, ҳуҷҷати онро бинад, ному насаби онро бинад, фаҳмад ки дар ҳақиқат вай корманди полис аст, корманди кадом мақомот аст. инро бояд донед. вақте ки шуморо дастгир кардан, русиро хуб гап задед, қонунро хуб донистед, ҳамунам уже гуфти русо ки метарсад ки нисбати шумо ягон ҳуқуқ поймолкунӣ кунад, чунки вай аллакай медонад ки шумо аз ҳуқуқи худ бохабар ҳастед, шумо қонунро медонед, шумо русиро медонед, вай дигар наметавонад зидди шумо рафта. ва шумо ҳуҷҷатҳои дуруст дошта бошед, марҳамат, пажалуйста, нишон метиҳед, ҳар як ҳуҷҷаттона нишон метиҳед, мана марҳамат, мебинад, тамом ҷавоб медиҳад. аксарияти шумо ҳуҷҷат надоред. ҳозир ред сахт рафта истода. зан ҳастед, ҷавон ҳастед, мард ҳастед,
ҳамин боздошт кунанд, мебаранд соатҳо рӯзҳо азият дода саволу ҷавоб дар ҷойҳои ифлосе ки ҳамун спецприёма аксарияти шумоҳо медонед чӣ хел аст. гушнау ташна ҳамунҷа меистед. ин барои шумо лозим аст. бовар кунед, ман дар видеоам доим такрор мекунам. вориди русия шудӣ, ҳуҷҷат кун. бемалол кор мекунӣ, бемалол ҳуқуқи худта ҳимоя мекунӣ. як. дуюм, ҳуҷҷат ҳам дошта бошӣ, шаҳрванди русия ҳам дошта бошӣ. масалан дар кӯчаҳо гаштани зиёд чӣ лозим? ҳаст одаме ки қонунро хуб медонад, дастгир кард, ҳуҷҷати шуморо тафтиш кард, ҷавоб медиҳад. ҳаст нафаре ки корманди мақомот ҳам бошад, ҳуқуқҳои шуморо рӯи рост поймол мекунад. масалан чунки зиёд саволҳо ба ман медиҳанд, занг мезананд ки нисбати онҳо чӣ рафтор карданд. барои ҳавай лозим нест дар ҳамин вақти редҳое ки сахт ред рафта истодааст, гашта истоданд, дар масҷидҳо бисёртар мераванд, медароянд. хусусан медонанд рӯзи ҷумъа мардуми мусалмон ҳама масҷид намози ҷумъа мераванд. хусусан ҳамуҷа мераванд, ҳамуҷа боздошт мекунанд. шумо бинед, садқаи намоз мешаванд, садқаи масҷид мешаванд. аммо дар ҳамин ҳолати вазнине ки реди вазнин рафта истодааст, хуб мешуд, худовандам шуморо мефаҳмад. дар ҳолати вазнин ҳастед, худованд низ шуморо мефаҳмад. аксарияти шумо ҳуҷҷат надоред, меравед масҷид намози ҷумъа, мебароед шуморо дастгир карда мебаранд. падару модар хавотир, зану фарзанд хавотир, соатҳо шумо гушнау ташна дар ҳамун шӯъбаҳо. инро бояд камтар фикр кунед. аксарияти шумо бояд инро донед ки дар куҷоҳо мардум ҷамъ шаванд, ҳамуҷа зиёд мешаванд. масалан ҳозир дар ҳамун автобусҳои шаҳрие ки байни масалан мегарданду дар канишни остановка мегӯем, дар ҳамун ҷоҳо зиёд мешаванд. меистанд омадагӣ фаромадагиша ҷудо мекунанд. аллакай мигрант муҳоҷир маълум аст, занай мардай ҷудо мекунанд барое ки тафтиш кардани ҳуҷҷатҳояш. охир чӣ лозим аст мегардед зиёд? зиёди инсонҳо мегӯянд ки дастгир шуд хоҳарам, додарам ё бародарам, онҳоро паспортошон нагирифтан, баъзеш гурехта ба ҷангал рафтан, гашта омадан, паспортои онҳо даридагӣ ва паспорти даридагӣ хади чӣ кор мекунанд? бо паспорти даридагиро дар дасташ қапад, равад консулства, агар тоҷикистон рафтанӣ бошад консулства равад, консулства дар шаҳри Москав, масалан сафорат равад. имконият ҳаст ки загранпаспорт гирад, ё ки тоҷикистон рафтанӣ бошад, агар справка маълумотнома медиҳанд дар бораи рафтан ба ватан, сураташро мемонанд, дар он ҷо вайам ба монанди паспорт мешавад, билет мехарад дар асоси вай ва дар асоси вай метавонад ба ватан равад. чӣ кор мекунад? вақте дастгир карданд, паспорташро гирифтан, вай ба кӯча баромадан натавонад, ягон хешу табор, ягон инсони наздикро ҳатто илтимос кунад ки ба ҳамун сафорат ё консулса рафта ба онҳо фаҳмонад. ғайри ин шабу рӯз 24 соат дар тикток, ютуб мешинанд, чизҳои бемаънӣ тамошо мекунанд. аз ин дида як бор забони русиро ёд гиред. масалан дар яндекс ютуб дар омада контакти суроғаҳои ҳамун сафорати тоҷикистон дар шаҳри Москав, консулствои тоҷикистон дар шаҳри Москав аст. рақами телефони онҳоро донед, электрони почта доранд онҳо, нависед, масалан занг занед, пурсед дар кадом ҳолатед. вақте шумо шаҳрванди хориҷӣ муҳоҷир аз Ӯзбекистон, аз Тоҷикистон бошед, агар ҳуқуқи шумо поймол шавад, шумо фақат ба сафорати ҳамун Ӯзбекистон, Тоҷикистон занг занед, ҳамун сафорати посолствои Ӯзбекистон, Тоҷикистон ки дар шаҳри Москав дар Русия ҳастанд. филиалҳошон дар дигар шаҳрҳо ҳастанд, Новосибирск, Ленинград, Питер, дигар дигар. шумо метавонед ки агар дар дигар ҷо боше филиалҳои онҳоро ёфта занг занед. ҳама чиз дар интернет ҳаст. ҳамин интернет ки дар омадед, яндекс дар омадед, контакти нависед, контакти посолства Таҷикистон в России, ҳама суроғаҳо мебарояд, рақами телефонҳо мебарояд, электрони поштаҳошон мебарояд. агар ки интернетро хуб фаҳмед, марҳамат гиред, нависед, занг занед, аҳволи худтона фаҳмонед. як телефонаш мебардоштагист. шарт нест дар кӯчаҳо бироед шуморо масалан латукуб кунанд, азият диҳанд. шумо камтар ҳуқуқи худро бояд донед. ва ғайри ин гуфтаниам ки дар ҳамин саҳифаи канали ютуби ман суроғаҳои сафоратҳо, консулстваҳо ҳаст, вазорати хориҷаҳо ҳаст, тамоми давлат, на ин ки Тоҷикистон, Русия, тамоми давлат, рақами телефонҳо ҳаст. фақат шумо даромада худатон ёвед, нависта гиред дар ягон ҷо. ҳам сафорат, ҳам консулства, ҳам вазоратҳои хориҷӣ ҳама корро ҳал мекунанд. марҳамат бинеду ёд гиред, истифода боред. дар амони Аллоҳ бошед.